шумори аҳолии тоҷикистон ба 10 миллион нафар мерасад. кам шудани муҳоҷирони корӣ дар сохтмонҳои русия. ҳушдори сафири русия дар тоҷикистон аз таҳдидҳои он сӯи омӯ ба тоҷикистон. мизони ҷинояткорӣ миёни муҳоҷирон дар русия меафзояд. то 1 апрели соли 2022 шумори аҳолии доимии тоҷикистон 9 миллиону 934 ҳазор нафарро ташкил дод. ба иттилои агентии омори ҷумҳурӣ то 1 январи соли ҷорӣ ин нишондиҳанда ба 9 миллиону 899 ҳазор нафар баробар буд. тахмин зада мешавад дар нимаи дуюми моҳи августи ҳамин сол шумори аҳолии тоҷикистон ба 10 миллион нафар мерасад. байни кишварҳои пасошӯравӣ тоҷикистон аз лиҳози афзоиши шумори аҳолӣ пешсаф аст. бино ба маълумоти Бонки ҷаҳонӣ давоми 30 сол шумори аҳолии кишвар 76.6% зиёд шудааст. ба чоргонаи кишварҳои пешсаф аз лиҳози афзоиши шумори аҳолӣ тавре ки интизор мерафт намояндагони Осиёи марказӣ: ӯзбекистон бо афзоиши 63.4%, Туркманистон 59.2% ва Қирғизистон 47.7% шомил шуданд. ҳамчунин дар Озарбойҷон афзоиши нуфузи аҳолӣ 40% ва Қазоқистон 14% ба қайд гирифта шуданд. сатҳи бештари пасти таваллуд дар кишварҳои Прибалтика сабт шудааст, ки давоми соҳиби истиқлолӣ ба ин миқдор аҳолияшон кам шудааст. Латвия 28.3%, Литва 24.5%, Гурҷистон 23.2%, Украина 20%, Арманистон 15.5%, Эстония 14.7%, Молдова 12%, Беларус 7.8% ва Русия 2.9%. тибқи маълумоти агентии омор, афзоиши шумори аҳолӣ дар як сол ба ҳисоби миёна дар тоҷикистон таи 10 соли охир ҳудуди 2.4%-ро ташкил додааст. аҳолии сайёра ба ҳисоби миёна дар маҷмӯъ 1.5% зиёд шудааст. шумори муҳоҷирони бинокор дар русия то 500 ҳазор нафар коҳиш ёфтааст, ки аз 4 ҳиссаи нишондиҳандаи охири соли 2020-ро ташкил медиҳад. дар ин бора ба РИА недвижимост президенти Иттиҳодияи миллии сохтмончиён Антон Глушков хабар додааст. ба гуфтаи ӯ, бино ба омори расмӣ то охири соли 2020 дар сохтмонҳо 800 ҳазор нафар ва тибқи арзёбии коршиносон ҳудуди 2 миллион нафар кор мекарданд. ӯ зикр кардааст, ки айни замон норасоии бештари муҳоҷирони корӣ дар минтақаҳои Русия эҳсос мешавад, зеро Москав, Санкт-Петербург ва якчанд шаҳри бузурги дигар ба далели баландтар будани маош муҳоҷиронро зиёдтар ҷалб мекунанд. ба гуфтаи Глушков, муҳоҷирон аз рӯи анъана ба корҳои тайёр кардани дохили бино машғул буданд ва имрӯз онҳо аз ҷониби мутахассисони рус қариб иваз нашудаанд, ки дар натиҷа пешниҳоди манзили дохилаш барои иқомат тайёр кам шудааст. вазъият дар наздикии марзҳои ҷанубии тоҷикистон мушкил боқӣ мемонад. дар ин бора Игор Лякин Фролов, сафири Русия дар тоҷикистон, дар мусоҳиба бо «Известия» хабар додааст. ба гуфтаи ӯ, дар манотиқи шимоли Афғонистон ҳудуди 6000 ҷангҷӯ фаъолият мекунанд. сухан дар бораи аъзои чунин созмонҳои террористӣ аз қабили ҷамоати Ансоруллоҳ, Давлати Исломӣ ё Ҳаракати Исломии Ӯзбекистон меравад. ҳамаи ин заминае барои оромиш нестанд. ба гуфтаи сафири Рус, хатари калонтарин барои тоҷикистон аз он гурӯҳҳои террористӣ аст, ки дар сафҳои онҳо аз ҷумла мардуми кишварҳои Осиёи марказӣ меҷанганд. онҳо нақшаи паҳн кардани ақидаҳои радикалиро дар саросари минтақа пинҳон намекунанд. Лякин Фролов афзудааст, аз гузоришҳои расмии сохторҳои қудратии тоҷикистон низ маълум мешавад, ки теъдоди нисбатан кам, вале то ҳол дар кишвар афроде ҳастанд, ки аз ақидаҳои ифротгаро пуштибонӣ мекунанд ва бо террористон ҳамкорӣ мекунанд. ба боварии сафир, пойгоҳи 201 Русия дар тоҷикистон василаи муҳими таъмини амнияти на танҳо ҷумҳурӣ, балки тамоми минтақаи Осиёи марказӣ боқӣ мемонад. вазорати корҳои дохилии Русия афзоиши назарраси қонуншиканиҳо аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандиро сабт кардааст. теъдоди ҷиноятҳои содиркардаи шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия дар 5 моҳи соли ҷорӣ нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 9.5% афзоиш ёфтааст. ба иттилои хабаргузории ТАСС, аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд дар Федератсияи Русия 17,000 ҷиноят, аз ҷумла 13900 ҷиноят аз ҷониби шаҳрвандони иттиҳоди давлатҳои мустақил содир шудааст. тибқи маводи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, шумораи қонуншиканиҳо миёни шаҳрвандони
میانی اتحاد دولت‌های مستقل نسبت به سال قبلی 14.6% زیاد شده، حصه آنها 81.9% را تشکیل داده است. در همین حال شماره جنایت‌ها علیه شهروندان خارجی 8% افزوده 6.5 را تشکیل داده است. اینچنین از معلومات وزارت کارهای داخلی روسیه دانسته می شود که در 5 ماه سال 2022 شماره شهروندان خارجی به قید مهاجرت گذاشته شده نسبت به سال گذشته قریب 2 برابر زیاد شده بیش از 6.6 میلیون نفر را تشکیل داده است. این بود شرح خبرها تا این دم. خیر با ما باشید.